дуруд бинандагони азиз ва хуш омадед ба нашри навбатии сархати рӯйдодҳо. Ман Шалои Хоҷат дар хидмати шумо ҳастам. имрӯз 27 июл аз мушкилоти убури марзи ойбек гузаргоҳи сарҳадии Тоҷикистону Узбекистон мегӯем. Эътирозҳо ба камбуди об дар Теҳрон боиси кушта шудани чанд нафар гардидааст ва рейдҳои нирӯҳои омон аз гармхонаҳо то бозорҳои Русия. Даҳо тан аз муҷрони Осиёи марказӣ боздошту тафтиш шуданд. Хабарҳои дигарро низ дорем. Маркази обу ҳавошиносӣ мегӯяд, дар чанд рӯзи оянда дар баъзе аз навоҳии Тоҷикистон чангбод, фаромадани сел ва болоравии сатҳи об дар дарёҳо эҳтимол дорад. Аз ҷумла аз 27 то 30 июл шамоли сахт дар назар буда дар вилояти Суғд, навоҳии тобеи марказ ва қисмати ғарбии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шояд сел фарояд. Болоравии сатҳи об дар дарёҳои Панҷ, Вахш ва Зарафшон пешгӯӣ шудааст. То 29 июл дар аксар минтақаҳои кишвар аз ҷумла шаҳри Душанбе имкони пайдоиши нурҳои ултрабунафш вуҷуд дорад, ки метавонад ба саломатӣ таъсири манфӣ расонад. Бо таваҷҷӯҳ ба ин, Кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз ҳамаи сокинон даъват мекунад, ки дар ин рӯзҳо худро эҳтиёт кунанд. вазири корҳои дохилии Тоҷикистон бо сафири Туркия мулоқот кардааст. Рамазон Раҳимзода ва Эмре Зеки Карягол рӯзи 24 июл дар Душанбе гуфтугӯ намуда масъалаҳои тақвият бахшидани ҳамкорӣ дар самти мубориза бар зидди терроризм, экстремизм, сепаратизм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, силоҳ ва хариду фурӯши инсонро баррасӣ намуданд. Зимнан моҳи ҷорӣ Вазорати умури хориҷии Амрико бо нашри гузориши солонаи худ дар баробари кишварҳои дигар Туркияро аз ҷумлаи он кишварҳои ном бурд, ки занон ва кӯдакони тоҷик дар он ҷойҳо истисмор ё барои танфурӯшӣ фиристода мешаванд. Як гурӯҳ аз сокинони Тоҷикистон бо ирсоли навор аз гузаргоҳи марзии Ойбек воқеъ дар шимоли кишвар шикоят доранд, ки марзбонони тоҷик барояшон иҷозати гузаштанро намедиҳанд. Мусоҳибони мо мегӯянд, аз шаб ба ин тараф даҳҳо нафар бо шумоли занону кӯдакон дар бузургтарин гузаргоҳи марзии Тоҷикистону Узбекистон мунтазир нишастанд. теъдоде аз ҷамъомадагон онҳое ҳастанд, ки ба Русия билет доранд. Гуфта мешавад, барои гузаштан аз марз сарҳадбонони тоҷик аз ин сокинон пул талаб мекунанд. тасдиқ ва ё радди ин хабар феълан дастраси мо нест. ҳамкорони мо талош хоҳанд кард, ки ин масъаларо аз наздик инъикос намоянд. эътироз ба камбуди об ва бадшавии вазъи иқтисодӣ то кӯчаҳои Теҳрон тавсия ёфтааст. дирӯз эътирозгарон шиори марг ба диктаторро замзама намуда дар кӯчаҳои марказии пойтахти Эрон раҳпаймоӣ карданд. дар наворе ки рӯзи 26 июл корбарон ба радиои фардо фиристоданд, раҳпаймоӣ дар хиёбони ҷумҳурии исломии шаҳри Теҳрон намоиш дода мешавад. ҷамъомадагон аз тақозоҳои эътирозгарони минтақаи Хузистон ва дигар шаҳрҳои Эронро, ки аз 15 июл ба ин тараф бо талаби беҳбуди таъмини об идома доранд, пуштибонӣ карданд. эътирозгарон ҳамчунон зидди муллоҳо садо баланд намуданд. дар навори дигар ҷамъомадагон талаб мекунанд, ки пешвои рӯҳонии ин кишвар Оятулло Алии Хоманаӣ барканор шавад. Эрон бо шадидтарин хушксолӣ дар 50 соли ахир мувоҷеҳ шудааст, ки эҳтимол яке аз сабабҳои он истифодаи ғайриҳирфаии захираҳои обӣ бошад. камбуди об дар яке аз обанборҳои Эрон боис шудааст, ки дар баъзе бахшҳои ҷумҳурии исломӣ таъмини нирӯи барқ қатъ гардад. дар давоми 12 рӯзи эътирозҳои Эрон мақомот камаш 12 касро ба қатъ расонданд. барномаро идома медиҳам. артиши Покистон гуфт, дар натиҷаи аз даст додани мавқеъҳои худ 46 сарбози артиши Афғонистон ба хоки Покистон ақибнишинӣ карда аз ин кишвар паноҳандагӣ хостанд. дар давоми ҳафтаҳои гузашта садҳо узви дигари артиши Афғонистон таҳти фишори Толибон ҳамин гуна ба хоки Тоҷикистон, Эрон ва Покистон гузашта буданд. дар изҳороти артиши Покистон гуфта шудааст, ки низомиёни Афғонистон дар гузаргоҳи Читрол воқеъ дар шимоли Покистон паноҳ бурданд. Читрол макони марзиест, ки бо се минтақаи Афғонистон Кунар, Бадахшон ва Нуристон ҳаммарз мебошад. дар изҳороти мақомоти Покистон омадааст, сарбозон шаби гузашта аз марз гузаштанд ва дар миёни онҳо 5 афсар ҳам мебошанд. онҳо бо паноҳгоҳ, ғизо ва ёрии зарурии тиббӣ таъмин шуданд.
меравем ба Русия. Нирӯҳои Омон дар натиҷаи баргузории як рейд дар гармхонаи Красноярски Русия 10 нафар муҳоҷирони ғайриқонуниро ошкор карданд. Рейди мазкур дар деҳаи Кваршинаи ноҳияи Емельяновна сурат гирифтааст ки дар он ҷо 55 нафар аз зодагони Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон кор мекарданд. Бархе аз ин муҳоҷирон ҳангоми дидани нирӯҳои Росгвардия талоши фирор карданд, вале ҳамаи онҳо аз ҷониби полис ва кормандони Омон боздошту тафтиш шуданд. Дар натиҷаи тафтиши ҳуҷҷатҳо маълум шудааст ки 29 нафар аз ин муҳоҷирон қонунҳои муҳоҷиратро поймол карданд. Нисбати онҳо протоколи маъмурӣ тартиб дода, изи ангуштонашон гирифта шуд. Гуфта мешавад, чунин рейдҳо дар гармхонаҳои дигар низ баргузор хоҳад шуд. ҳамин тавр кормандони полис ва Росгвардия дар чаҳорбозори Санкт-Петербург низ нисбати муҳоҷирон амалиёт ташкил карданд. Дар пайи он аз ин бозорҳо 25 000 литр машруботи спиртии худсохт, беш аз 150 000 бастаи маҳсулоти қалбакии тамоку ва 115 тонна меваву сабзавот мусодира шудааст. Фонтанка.ру менависад, ғайр аз ин полис тақрибан 100 нафар муҳоҷирро ки бо ҳуҷҷатҳояшон мушкил доштанд дастгир карданд. ҳамчунин як муҳоҷири 46 сола ки бо гумони содир кардани ҷинояти вазнин дар ҷустуҷӯи байналмилалӣ будааст, низ боздошт шудааст. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. Сархати рӯйдодҳоро тамошо доред. Дар 6 моҳи соли ҷорӣ беш аз 46 000 арӯсу домодшаванда дар Тоҷикистон қабл аз издивоҷ аз ташхиси ҳатмии тиббӣ гузаштанд. Дар ин бора Ғафур Муҳсинзода, муовини аввали вазири тандурустӣ, дирӯз зимни нишасти хабарӣ иттилоъ дод. Ӯ гуфт, муоинаи пеш аз издивоҷ 16 ҳолати гирифторӣ ба вируси норасоии масунияти одам ва ё ВИЧ-ро муайян кардааст. ҳамчунин 17 нафар бемории рӯҳӣ доштанд. Ин мақомдор афзуд, дар байни ин ҷавонон гирифторӣ ба бемории зарпарвин ва оташак низ маълум карда шудааст. Дар Тоҷикистон аз соли 2016 ташхиси тиббии пеш аз издивоҷро ҳатмӣ карданд, то ба гуфтаи мақомот аз никоҳҳои хешутаборӣ ва густариши бемориҳои ҷинсӣ дар миёни ҷавонон пешгирӣ шавад. тибқи рақамҳои Кумитаи омор дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ содироти барқи Тоҷикистон ба хориҷи кишвар ҳудуди 20% зиёд шудааст. Дар ин муддат мақомоти тоҷик ба кишварҳои дигар ба маблағи беш аз 37 миллион доллар барқ фурӯхтанд, ки нисбати ҳамин давраи соли пеш 5,9 миллион доллар бештар мебошад. ҳоло Тоҷикистон бо вуҷуди он ки Толибон қисми зиёди шимоли Афғонистонро зери тасарруфи худ дароварданд, ба Афғонистон ва Ӯзбекистон нирӯи барқ содир мекунад. вазири энергетика дар нишасти ахири худ ба хабарнигорон гуфта буд ки содироти барқ ба ин ду кишвари ҳамсоя моҳи май ва июн зиёд шудааст. афзоиши фурӯши барқ ба хориҷ дар ҳолест ки сокинони баъзе аз гӯшаҳои Тоҷикистон баҳори имсол бо маҳдудият барқ мегирифтанд. ин шабу рӯз низ мардум аз камбуди барқ дар чанд шаҳру ноҳияҳо шикоят доранд. сафароти Қирғизистон дар Русия изҳороти вакили парлумони Қирғизистон Ойбек Осмоновро дар бораи ихроҷи гурӯҳии қирғизистониҳо аз Русия рад кард. Ба ислои сафорат дар давоми моҳи июл аз тамоми минтақаҳои Русия ҳамагӣ 18 шаҳрванди Қирғизистон ихроҷ шудааст. Ба ҷуз ин 65 шаҳрванди Қирғизистон дар яке аз боздоштгоҳҳои махсуси Москва нигоҳ дошта мешаванд. ин шаҳрвандон баъди занозании гурӯҳии рӯзи 12 июл боздошт шуданд. Сафороти Қирғизистон хабар дод ки барои ҳифзи ҳуқуқҳои онҳо талош карда мешавад. Бояд гуфт, дар Русия наздики 1 миллион қирғизистонӣ муҳоҷири меҳнатӣ мебошанд.
айзон ҳоло бароятон дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар тоҷикистон иттилоъ медиҳам. Бонки миллӣ барои имрӯз 27 июл $1 11 сомониву 32 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 34 дирам муқаррар кардааст. имрӯз 1000 рубли русӣ 152 сомониву 80 дирам таъин шудааст ки нисбати дирос камтар мебошад. дӯстони азиз, бо сипос аз якояки шумо ки то ин лаҳзаҳо барномаи моро тамошо ва пайваста ҳамкорӣ мекунед. Ман фардо шуморо дар ҳамин вақт бо хабарои нав мунтазир хоҳам буд. худро эҳтиёт кунед ва худо нигҳдор.